дуруд бинандаи азизи шабакаи ижтимоии далери мамалӣ, умедворам шумо хубу хушу саломату сариҳолу серпул ҳастем ва ин барномаи навбатии беқайчии мо аст. Дар арафаи моҳи шарифи рамазон бозам баротон муборак бошад ва чеҳра аллакай баротон шинос умедворам. Рамзан Қодиров не, Коля Тоҷик. Салом алейкум Далерҷон. Салом алейкум ба кулли подписчикои канали Далери Мумалӣ. Гӯш мекунам барои. Саломат бошед. Хуб, аввал як шарт мегузорам баротон бо иҷоза. Ҳар суоле ки дар беқайчӣ баротон маъқул нашуд, ҷавоб натен. Мегӯем ки ба ин савол ҷавоб наметавонам. Баъдан хоҳиш мекунам ки баъди суҳбат анҷом шудан баъд хоҳиш накунед ки видеоро удалид кунед, мисли баъзе аз ҳамсуҳбатҳои дигари мо. Фикр мекунам Далерҷон, кӯшиш мекунам ки ҳар як саволи туда ҷавоб шавад ва прагӣ аниқ ҷавоб гардонам. Саломат бошед. Коля Тоҷик, ном, фамилия, сол, рӯз, моҳи таваллуд, ҷои таваллуд. Барои ки ҳама Коля Тоҷик мегӯяд. Як бор номи аслӣ ка шиносед. Номи аслии ман Комрон Шӯҳрат аст. Комронов Шӯҳрат? Комрони Шӯҳрат. Комрони Шӯҳрат, хуб. Бале. Ман зодаи шаҳри Ҳисор ҳастам. Дар чанд интервю гуфтагӣ ҳастам. 29 соли 1991 ман ба дунё омадагам дар шаҳри Ҳисор. 29 кадом моҳ? 09 сентябр. Сентябр. Барои чӣ Коля набошам? Сабаби ки зардина будем, баъд хостем ки интереси ирсоям шава ки тоҷико чиянд бидонам, ба ҳамин хотир Коля кардем ки дигар миллатҳорам бибинад ки Коля будае, тоҷик будае. Аз ин мебарад ки вақте ки кори блогериро сар кардем, баъд нома Коля мондем. Не бародар, сабаби гуфтесам ку зардина ки будем, бисёр вақт Коля мегуфтам. Вақти муҳоҷират дар муҳоҷират ҳам дар ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳамсинфом ҷуроҳом Коля ҳамихел. Баъд мо ҳамин нома худмон интихоб кардему, штобе ки дигар миллатҳорам бибинад ки Коля таҷик. Байни авлодо бо зардина ҳаст ё фақат худтон? Бале. Ҳастам бо зардина. Мактаби миёнаро ҳамҷа ба пуррагӣ хатм кардем? Бале. Донишгоҳ нахондем? Рости гап амун ҳолатҳои моментҳое буд ки мо рости гап душворимон мушкилтармон бисёр буд. Зиндагида мушкили чиҳое доштем? Шароит бениҳоят вазбин буд. Ма вақте ки ҳамин мактаба тамом кардам, ман хостам ки ба муҳоҷирӣ ба Федератсияи Русия. Орзутон дар дил чӣ буд? Чӣ мехостем? Чӣ кора мехостем? Орзум мехостам ки актёр шавам. Бовар кунед. Як актёр набошам, рӯбарӯи як нафар нишаст ки орзуи актёрӣ дорад. Сабаби чӣ актёр шавам, ҳамин лаҳзаҳои гувороро бисёр тамошо мекардам. Акай Холмурод Сидиқ ки балки шаҳрванди Ҳисор, зодаи Ҳисор. Як видеотонам дидам як ҷоя буд. Хуб. Ба ҳамон ака мехостам, мисол ҳамин одамое ки популярнанд, қатъи ҳамон мехостам, орзуи ман буд. Яъне мехостем актёр шавем, популяр нишем. Вале ин ҷолиб аст ки бародар Коля, актёре ки аз Холмурод Сидиқ мисол оварден, яъне нақшҳои комедӣ аст. Вале Коля Тоҷик як одами хеле ҷиддӣ ва ҷанҷолӣ ба қавле кашталбагиребон муаррифӣ шудагӣ. Ҳолати мара бар ҳолати ҷиддию кашталбагиребон мара ғамгин кард ки дар Москва, дар Федератсияи Русия мо 4000 километр дур зану кӯдакҳоро мепартоем, падару модарро мерем. Ман ҳақиқата давҷа намебинам. Мардуми мо якдигариша фреб мекунанд. Ҳамин ҳолат мара ба ҳамин рӯз бурда ки ман ҳамин ҳолати чиза қабул кардам барои худам. Ҳай актёр шудам, пас ҳар ҳолата бояд қабул кунӣ. Баъд барои чӣ ҳози орзуутонро дига намехоҳед амалӣ кунед? Масалан бисёре аз филмҳое ҳаст ки шарт нест дига барои вай шумо актёрӣ хонда бошед. Шумо чеҳратон ба як одаме ки разборода метавонанд даъват мешморам чо актёр. Рости гап моро файродам накард, ягон кас дастгириам накард. Ина коргардоное ки силсила филмҳо меофарен дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба хотири филмтон таблиғ шуданд. Коля Тоҷик як чеҳраи муваффақ дар ютуб аст. Бо ҷону дил ҳамкорӣ мекунем. Филмтон бо бинандааш зиёдтар мешавад бо баҳонаи Коля Тоҷик. Бо ҷону дил мехоҳем барем бозӣ кунем. Бо ҷону дил. Орзуи аввалии ман кӯдакӣ, ман орзум ҳамин буд ки дар филмҳо бозӣ кунем, дар ҳамин актёрӣ кунем да мақсад. Муҳоҷират ки рафтен, аввалин кортон чӣ буд? Аввалин кори ман дар нонвойхона буд. Нон мепухтам. Ман рости гап нон мебурдам, тақсим мекардам. Азоб буд? 16 сола бача фикр мекунам, бениҳоят азоб. Бо дурӣ аз падару модар зиёдтар аст. Дурӣ аз падару модар буд. Як моментҳое ки дар дуюм моҳда уже гирья мекардам ба худо ки ё Аллоҳ, ман ихи хонаву дари тоза доштем, хуб буд зиндагимон.
мақсад ҳеч не нонмона мехӯрдем дар ҳами Тоҷикистон. мара барои чӣ ҷо омадам дар ин хел азоб, дар ин хел ҷои безеб, ман шароити безебда зиндагӣ кардам. ба назарат бародар Квалиаина қариб 10 сол шуд зиёд муҳоҷирӣ? ай 2008 8 аз ин 15 сол зиёдтар шуд. 14 сол. 14 сол. роҳи халосӣ дар чи аст? роҳи наҷот дар чи аст? ина бо мебинем ки 16 солаҳо баробари худат бо рафта истодаанд. чӣ кор кунем ки ин миллат дигар муҳоҷир нашавад? чӣ кор кунем ки ин миллат дигар муҳоҷир нашавад? аввал барои ин кора кардан мо миллати худмонро бояд дӯст бидорем, як мушт шавем. мо ай муҳоҷирӣ мебуроем. яъне бо кадом роҳ дӯст доштан? бо роҳе ки ина фарз кардем дар муҳоҷирӣ ай бародар фикр мекунем ки дар ҳами Тоҷикистон ҳам ҳами хела кадоме набоша мебинем ҳами дар роҳи як дуруғу як фреб чихе кунем, як каса фреб кунем, ҳаққи як кас дигар биканем бихӯрем. любой ҷой, любой корхонаҳо мери ҳами хела. яъне коррупсия. коррупсиони яъне агар мо коррупсия аз байн барем, ай байн рава ҳами коррупсиони дили Тоҷикистон, иншаалло аввалаш худованд муҳоҷирӣ ҳам кам мешавад. خب در مسئله کاروپسیا که گپ زدیم ما جای صحبتی که داریم یکی از آشخانه‌هایی است که کل تاجیک وقتی تاجیکستان اومدن می‌خواست که اینا راه اندازی کنه عملی کنه. بله چی شد که این در بسته کرده؟ این از شاید از آخرین صحبت‌های ما باشه در همین بنا بعد از چند وقت میسپارش دیگه. چرا بس کردین صاحب کاری را؟ صاحب کاری را بس کردیم ای سببی که همین کارخانه را وی کردیم سه امروز دا کارمندای نالوگ اومده بودن. مقصد در اومدن من نبودم خودم. گفتن که شهادتنامه کنه بعد بگاهیش پیش ما بیایم. ما راستی گپ رفتیم فکر میکنم همین کارخانه های تاجیکستان دا شهروند حرمت احترام نیست که مثلا من برای خودم من میدونم که مرا باید چه حرمت کنم چه احترام کنم. من پیشوای سوم بردستم گویا یک لقمه یک نانی دهانسم و باید مرا ایجوش خسته قطعه سلام کنه حرمت احترام کنه. وای هم خشتگه او سازی بیا بدرو کافه وی کردی نه خالی گابزانی خالی رویوی ای داخلمون همین سببو مرا خشنه اومد. بعد روسیگا بیشتر وقتی که ما در مسکویم با همین خاطر خواستیم همینجا را فروشیم. ببین پرزیدنت کشورم در سخنرانیش دویم از دستگیری صاحبکارا میگه و حتی یک مراتور اعلام کرد همین سال که بعد از چند وقت بعد حکم قانونی بگیرد که نظارت صاحبکاران قطع کرده شد همین سال 2022 چون سال خیلی وضبین آمده است برای تمام جهان. به نظرتون چرا بازم کارمندای انداز و کارمندای دیگر مقامات نظارتی تفتیشاتی این خیلی مناسبت میکنه؟ از کجا سرچشمه میگیرد این چیز برادر؟ من فکر شدم ای سببی که خیلی کی هست گفته استم برادر که هر یک تاجیک خودش میخواد آباد شوه یا یک دودرش میخواد پیشرو شوه یا دیگر سمتی که همسایه‌اش یا که جورش ای وای باید پست باشه. به همین سبب ما پیشروی ما هممون آباد نمیشویم. اولی میخوای دیگه با پورگی با روسیه رویم؟ با پورگی میخوام برم. برای چی؟ اگر یک آرزو دارم دلیر جان، اگر آرزوی مرا پرزیدنت کشور ما قبول کنه یک بار ملاقات با پرزیدنت کشور ما میخوام همچون یکمین بلاگری پیش قدم تاجیکستان شده یک 10 минута صحبت باشه درباره مهاجرا یک هم صحبت شام با محترم جناب علی. چی میخواین گفتن اونجا در صحبت چی است آرزو در دلتون؟ اكيد ان شاء الله در باره مهاجرا میخوام. مثلا چی درد مهاجرا را میخواین برسونین؟ درد مهاجرا را ما داخلم چطور کردیم ای همه سطحی پسترین در زندگی میکنن تاجیکای ما بسیارترش اکثریتش در سطحی پسترین زندگی میکنن در مهاجری. بعد دلیر جان посольство میره یاردم شونه میکنه. سفیر نباشید سفیری نبام همین فعالیت کرده است. اگه ایشا نمیدونم موزی مقصد بسیار زنگو میشه که یک ویدیو دارم مرده را ما رفته ای او ما برو وردگیم امچیز کتی ما جنجال کردگیم مرده تاجیک مرده تاجیک ای او ما برو وردگیم سفیر زنگ میزنن میگن که بیو مقصد مرده بروره اتفیتی و چی بده اتفیت میتونن که خیلی اوبوزی ها نمیتونیست چی ده اوبوزی رفت. اون گروه هایی که شناسنامه‌هاشون گرفته دادین این کاری سفارت بود 100%. چی شد اونجا؟ چرا سفارت همراه نشد شما رفتین شناسنامه‌های تاجیکا را گرفته دادین؟ این گروه 60 نفر بود دلیر جان ما 10 نفر خلاص کردیم پگشتم و 50 نفر دیگه آزاد کردیم ای همونجا. سفارت در این کار همراه شد یا نه؟ داز تحقیق کردن ای سفارت ما بچهای جای ما گفتم کدومی که باشه
بیا ای پس گام تهدید کردن. تهدید برای چی کردن. تهدید میکنن؟ شما که کاری او را انجام دادین بخواد. این کاری وایو نبود. این برادرای تاجیک خود مونده همونجا خوش بودن. نه یعنی کاری که سفارت باید میکرد. این کارا باید سفارت میکرد. شما کردین کاری. من کردم وایو باید مرا دستگیری میکردن. بله برای چی تهدید میکردن؟ فکر میکنم پول میخرم برادر جان. یعنی میخوایم با پرزیدنت کشور از درد و داغ مهاجرا و پرابلم‌ها داخل سفارت بگیم. بله. یکم بار تلاش کردین که این ارزوتون عملی شود؟ با کسی نوشتین زنگ زدین کجای؟ ارزوی اولین ما همیه که من میخواستم ویدیو کنم مرا یکم بلاگری مرا میفهمیدگی درد دلی مرا میفهمیدگی بیوی ای پیش ما قدشم صحبت شما میگپورا بگم فکر میکنم همون بلاگر همین روز پیدا شد اما خدمتی دلیل ممالی است برادر جان حتما این ویدیو را کدام مهاجره که میخواد که ما با همراهی پرزیدنت کشورمون واخری کنیم ملاقات کنیم همین سخن نکی مرا پرزیدنت اگر رد نکنه همچون یک شهروند تاجیکستان هم خیلی که میبینیم در دیگر شهرها با پرزیدنت ها وام میخرن بلاگرها مقصد چندین کارو را یک جای حل میکنن ما ارزوی ما همیه که پشت مهاجرا ما میخوام با پرزیدنت ملاقات کنم و واقعا از کمترین ویدیوهایی هست که در برابر برادر کل تاجیک منم مشکورا میگم که یعنی ما نیز چندین بار تلاش کردیم با هر راه و واسطه با نوشتن که بسیار میخواهیم که از میان ژورنالیست‌های جوان با نمایندگی از ژورنالیست‌های جوان با پرزیدنت کشور یک بخوری داشته باشیم و برای بحث آزادی بیان در تاجیکستان و بحث گفتن پیام مردم توسط شبکه‌های اجتماعی را مطرح کنیم با پرزیدنت کشور و خدا کند که این پیام ما این آرزوهای ما هر چه زودتر عملی شود بورد کلیت نگفتن امانه دلیر جان من فکر میکنم بسیار کارهای هست که محترم جناب اولی از این چیزا عموما خبر نداره و یک کسم در باره مهاجر یا در باره یک شخص غریب یگان سخن هم کدگی نیست در به نظر شما باز همین جالب است که یعنی دنیای اینترنت امروز دستی یک اویله در قریب 10 تا تلفن هست با فکر شما این حرف و این پیام و این پرابلم های مهاجران از شما از داخل که ما میگوییم به گوش پرزیدنت نمیرسد؟ دلیر جان خیلی که خود روزنامه‌نگاری بهترین ها هستی فکر میکنم وقتی نمیوی که با فرزندای خود تربیتی ایشون بله وقت نیست بدون چند پادپیشک داری برادر حالا این 80,000 شده 80,000 آدم که سر و کار داری وقتی نمیوی فرزندای خود تربیت شب ساعت 1-2 خواب میری بله 1-2 خانه میبیوی ساعت 6 زنگت میزنن میبروی میری بله من هم همین فکر میکنم مردک 10 میلیون فقط اولی تاجیکستان کتیای با چندین پرزیدنت ها چندین کاری دیگه مردک من فکر میکنم همیشه دورا نمیبینم سلامت باشید در مهاجرت چی نیت دارین بر روین اگر با همراهی پرزیدنت کشورمون واخرم همون کس نمیگم میگم نه در مهاجرت چی نقشه انا میکورا در مهاجرت میخوام عملی کنین کنم حالی که خدای نکرد که واخری نشد واخری نشد دیگه نیت این کارا کردن ندارم برادر برای چی که به نهایت تاکید میشوه یعنی کاری که با مردم کمک میکنه کاری که ما کمک میکنم با مردم مرا تاکید میکنن ایموترایخ میکنیم موترا میکشیم چی رو میکشن چرا تو تاجیکو را یاردم نکه کی میگه که تاجیکو را یاردم نمیدونی هر یت او را فهمیدن تاجیکی گپ بزنه بله تاجیکی گپ میزنه میگه تاجیکا یاردم نکه میزنه میگه تاجیکو را یاردم نکه در تجربهتون این خیلی بود که ما کارمندی فلان جایم لیکن من باوری دارم که وای کارمندی اینجا نیست بیشتر از نو کجا گپ میزدن بیشتر ما کارگرای аппарати чим аппарати президенте меган дуруға меган صحبت روبرو دعوتشون میکردین бале чандин мегуфтем биё хай бародар агар мо ягон кори ғараз дошта бошем биё ай наздик суҳбат кунем намеомадам ҳамун записи садомо набурдем ки рафтест тавша баре ки мо дар ду ҷо мехоҳем садоро сабт да пас ин кора ки дигар накунем дар русия машғули чӣ мешем ман далерҷон помимо ин корум дар чандин интервю гуфтагим ки 6 фарзанд дорум ман ба ҳамин сини солум 6 та фарзанд дорум ман то ба ҳол тӯли 2 сол мешава зиндагии хубу осодая надидам айрӯи ҳамин кор яъне чӣ хел ман шаҳрвандии русияам дорум далерҷон ман метавонам стабилна кор кунам 100 ҳазор ойлик гирам стабилна то 200 ҳазора ман метавонам ойлик бигирам яъне ки ҳастай роҳои кори хуб аст ман медонам ки чӣ кор кардам дар кора ҳамин ҷиҳат сабаб шудааст
ма стабилна ойликам надидистам, ма корам накардистам. То што мо мерем пули як муҳоҷира мегирем, низ шамо ода мете ягон сухане ки мо мисол қатъиян бародар ҳамчунам ошкоро гап мезанем ки бародар мисол инами қашайхидат инами қаакша мора метим барои чи ки мо ҳамин кор дар айрӯи шумо шуда ҳамин корра қабул кардем ай ҳамун ҷиҳат мо зиндагимон пеш рафтеста. Баъд мардум бисёраш мега ки ту пули муҳоҷироро хӯрдӣ ҳамин мара хиш намебиярад. Яъне пуле ки уно гирифта натонистанд шумо гирифта метиен бо як миқдорше ки уно худшон аз бароси худо аз бароси худо худшон розиян. Чӣ хабареде ки розиян метиҳанд? Бале. Бо ҳамон аз пуштатон гап мекунанд. Қатъиян ҳамон одамо суҳбат мекунем ки бародарҷон мо ҳамира дар фарзандомон расход мекунем. Мо бензин мерезем дар чорчархай вай мошина вақте ки вай ҳаром вориди мошини мо шуд мо шояд ба ягон раи ҳаром равем. Бари ҳамин моро аддушӣ розиест мо ҳамин корда розие мегӯям. Бо аз пушт гап мезанам. Бо аз пушт дигар бародаро гап мезанам. Буд ҳолатое ки масалан мерафтену масалан ба фиреб меғалтидену хеле чизоам бохабар шудам ки баъзан раҳои дур мерафтен шуморо фиреб мекарданд. Бинобар сабабе ки моро занг мезананд хеле ки дар раҳ суҳбат кардем гуфтем ки бародар агар мо 2 миллион муҳоҷира ё ки 1 миллионша ё ки 2000ша агар ёрдаммон расида боша 2000ш дар хубӣ карда бошем ана у 2000 дигариста мо как будто бадӣ кардем яъне пули вай ёрдам карда одами вай ҳисоб мекунанд айда си пула кашида вай дадодем вай душмани мо меша вай метавонам нисбати мо любой хел видеои безе бурора ягон тӯҳмат кунад ана ай ҳамин сабаб моро занг мезаданд мегуфтанд акаҷон мо я мушкили вазбин дорем моро задестиянд молдавано ё ки украино биёе ёрдам кунӣ мо мехестем 200-300 километр дур мерафтем медиданд ки мо бисёрием ба 2 мошин мерем 5-6 нафар мерем чандин чизои қатъимон доштем. Масалан чизо чиро дар назар дорем шумо? Чизое ки қонунӣ буд барои дифоъ аз худтон. Барои дифоъ аз защитаи худам яроқ доштам. яроқи қонунӣ. Яроқи қонунӣ дар Москва иҷозат шаҳрванди Русия дошта бошӣ иҷозат кунӣ. Ин яроқ хабари чӣ мегуфтем? Таҳдидот зиёд аст, метарсидем? Ма аз ҷуз аз Аллоҳ ягон таҳдид наметарсам. Яроқа барои мегирифтем ки будак ҷое ки мерафтем моро мепаронданд. Дар пеши помон мақсад мепаронданд моро мебуровардем мепарондем ки бародар. Яъне бо ҷонтон бозӣ мекардем мерафтем фиреб мекарданд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим мерафтем моро фиреб мекарданд ки намебардоштанд ҳатто телефонмона намебардоштанд ки мо кира занг занем чӣ кор кунем далше. Як видеоам баромад баъд аз оне ки шумо Тоҷикистон омадем як моҳ зиёдтар шуд 2 моҳ 3 моҳ аст аллакай ки коле тоҷика шояд депортатсия кардану мардума фиреб кард рафт дига намеояду. Ана далерҷон нашуд ҳамин савола орзу доштум ки ҳамин савола худ дамати фиреб кард мардуми тоҷика. Аввалаш худованд ма то рӯзе ки зиндагу саломат ҳастам ма тоҷика фиреб намекунам. Ма агар фиребгар бошам ма ҳастае ки ма одамое ки ма фиреб кунам. Аввалаш дуюмаш бародар чихе ман мегирехтаму меомадам кафе ҳуй мекардам дар назди мардум мегуфтам ки ма зодаи ҳисору ма дар бари нотариус кафе ҳуй кардам. Ҳама суроғотро гуфтест. Чихел ман амир корам мисол ҳар рӯз дар ҳамин ҳисорум ҳама медонад ки ма зодаи ҳисорум. Ма агар ки мегирехтам ма клуб мерафтам ё умуман дар интернет намебиромадем. Умуман интернет намебиромадам мисол ё ки ҷои кафе хидмат намегуфтам. Хулоса дилтон софа. Хулоса дилам софа. Депортация чи? Ма шаҳрванди Русияам. Агар мара ҳамун рӯзе ки депортация кунанд, вес журналистои Россия, вес блогеро уже эълон мекунанд. Дар масъалаи шаҳрвандии Россия боваритон то куҷо аст? Масалан вақти охир дидест имконое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъоланд. Барои мисол Иззат Амон ки фаъолиятҳои сиёсӣ дошт, шаҳрвандиша бекор карданд ва боз чанд нафар дигар таҳдид карданд ки шаҳрвандитона бекор мекунем. Шумо ам аз ин чиз хавотир надоред ки агар зарур шид шаҳрвандитона мегиранд? Аз ҳамин чиз боварии комил дорум ки шаҳрвандӣ моро метавонанд дар як лаҳза аннулировать кунанд, метавонанд моро депортация кунанд. Бисёр душманои мо шод мешавад ин кор. Лекин ба кадом хотире ки ман гуфтаистам ки муҳоҷироро далш мехоҳам дастгирӣ кунам, дигар қонунҳо кати, дигар корҳо кати, метавонем мо бо ёрдами президенти кишвар мо муҳоҷироро дастгирӣ кунем. Далши штоби муҳоҷиро дӯст доранд ватана, дӯст доранд давлата, дӯст доранд президенти кишвара. Бо сухан як ҳуқуқшиносе ки дар Федератсияи Русия аст
Каримҷон буд хатона. Каримҷон Ёров. Ам суҳбат аст, он аз нигоҳи қонунӣ бисёр хуб кор мекунанд уно. Рости гап охирон лаҳзае ки мо бо ҳамон бародар ҳамсуҳбат шудем, яке чиста случайна дар назди метро вохӯрдем. Дазе суратҳомон аст. Дигара шинохтем. Он бародарам моро қадр ҳурмат мекард, моро тамошо мекард, моро ҳамон худаш яке дид, файрод кард. Ана сабабе ки документош на он қадар хуб буд, бародара таҳкидои безеб мекарданд, аммо моро нақл кард ҳамин системаора ки моро бениҳоят таҳкид мекунанд. Намедонем чӣ ко кунем. Ай вориди Тоҷикистонам занг мезадиам, таҳкид мекардиам, ай вориди Москваям. Ба ҳамин хотир бародар документош бениҳоят безеб буд. РВП дошт ё ки толи ВНЖ гуфта, аёдам биромада, фаромӯш шуда, гуфт ки моро депортатсия кардан. Ане ҳолиам истодан дар федератсия. Баъди ҳаваи дига ҳам бародар кати алоқаи мо гум шуда. Агар рафтем ки дубора ҳуҷҷатҳои оно дуруст шуд, шумо метавонед ки як ҳамкорӣ кунед, яъне муттаҳидии тоҷик, масалан оно аз роҳи қонунӣ кор кунанд, шумо аз роҳи бачаҳои кӯча ба қавли бо забони бачаҳои кӯча гап занед катишон. Мешавад ҳамкорӣ кунед як ҷое? Мешавад як ҷое кор кардан, сабабе ки боз ҳам муштоби паспорти моро аннулировать накунанд. Ман чиста номи бачаҳои кӯча мерам, ман мақсад бачаи кӯча хидмат муаррифӣ мекунам. Сад барои бачаҳои кӯча блогерӣ хушам намебиёяд. Не ки бисёрш аксарияташ 90% бачаҳои кӯча мара приветствовать кардистиянд. Уже фикр видеои мара дарша тамошо карда маънаи видеоро фаҳмидистиянд ки вақте ки мерафтен ҳамчун бачаҳои кӯча даст ба гиребон шапошап ҳам мешавад ё не? Бо он тарафҳое ки аз оно пула бояд далерҷон ай ба ки ма ҳама танома нишон тиём пай корча ҳастай да эво бисмиллоҳи раҳмони раҳим инам ҷамда пай корча 3 сол ё 4 сол пеш буд мо бе видео бе ҳеҷ ҳамихе рафта будем корча кади зада буданд ки ту бас ки худат ки ай пишти тоҷик мебӣ гав мезанӣ тоҷикои худмон тоҷики худамон тоҷики худмон корча кашид ба муқобил бале ба хотире ки як тоҷики дигара фреб карда буд бар хотире ки як тоҷики дигара фреб карда буд бо полисои рӯз чӣ хел бархурд мекунед мебинед ки дар баъзе видеотон полис ҳам меояд полисо мебиёянд ҳар як видеои мо да қариб полисо мебиёяд ма чиста бо қабли кӯчагӣ бошам мефаҳмонам полисоро мара правильно мефаҳманд мара дуруст дард мекунанд мара мефаҳманд мара ҷавоб метиҳанд ман мегӯям ки мисол ина ма хай фарз кардем бачаи кӯча ту боши полис и боша мошенник ту чӣ хел ма бачаи кӯчаам ай ҳақиқат гап мезанам мара дастгирӣ намекунӣ ин мошенникай пули чандини оилаҳоро хӯрдеста наметия пули 100 нафар пули 20 нафара ту ай пуштии ира ҳимоят мекунӣ защитат мекунӣ просто ма ҳамихе саволам кати полисои русияро бисёрша шах мат меганда бозӣ мат мекунем ниҳоят ба ҳамон саволам ҷавоб нагирифтем ки нияти Русия рафтан дорем баъди Рамазон гуфтем ки мерем бо иншаллоҳ агар ки ин фаъолиятона давом натиҳад яъне пули бачаҳоере ки дар фиреб ғалдан гирифта наметиҳем мега дига агар вохӯрӣ бо президент нашавад чӣ корда машғул мешавед шумо баъд ман рости гап аз ҷавониам бисёр рисковат кардам бисёр кафеҳои кардам магазинҳои кардам ман дар Москва магазин дорам мехоҳам магазин якта дорам рости гап сети магазино шавад чанд мехоҳам ҳамин якта не 100 шавад мисол баъд агар ки раве ки бо занг зананд бо хоҳишу зораву тавалло кунанд чӣ мешавад дар ин ҳолат ки ака биё ина пули моро надодестиянд эмомалиҷон бовар мекунӣ намекунӣ дар як рӯз зиёда аз 100 нафар занг мезанад 30таш қариб ёрдам ки мо индивалитем 70 дигаш боша ака биё суи мора гирте ака биё суи мора гирте дазе зора мезананд ки шӯхӣ мекунем мегӯм бародарҷон пули билет надорум оли бе ягон ҷо кор кунем пули билет шава ба мерам ака билет ҳама гирем хе биё мегӯм баъд рӯзи рафта мерен ё не баъд ниҳоят ин корода иншааллоҳ баъди ҳамин видео агар вохӯрӣ шавад мо ҳамчу кӯшиш мекунем ки тезтар равем ба сафари саломат бошед ин нафаре ки занг мезананд кӯмак аз шумо мепурсанд шумо аз куҷо барошон баъд кӯмак мекунед онро чӣ хел ҷавоб метиҳед нафарое ки моро занг мезананд мисол бениҳоят индивалитҳо бисёр занг мезананд ай ҳамаш бо як бор дига эҳтиромона хоҳиш мекунем ай ма хафа насавед вақте ки ман кори шуморо буд карда наметавонам
хеле ки ман медонам як нафар дар ҳама хуб шуда наметавона ё ки коля таҷика ё ки далери имомалия мисол ин мардак барои ма писанд омад ман ира ҳурмат мекунам барои ма хуш омада ин бародар ман ира сахт ҳурмат мекунам шояд бо бародаре пайдо мешавад ки ҳамин бародар дар ҳамон одам маҳкум неста маам ҳамчун ҳамин индивидуалитҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки мо ҳам як муҳоҷирем мо ҳам як мақсад обичный одамем ҳамара мо кӯшиш кардан дорем ки дастгирӣ кунем не ки ҳамара дастгирӣ кардан наметавонем бародар як ду суоли сиёсите ҳам агар хиштон бошад баҳсе ки имшаб рӯз ҷанги Россия кати Украина рафта истода ки ман бештар ира ҷанги Путин бо Украина мегӯям вале шояд фикртон дигар бошад яъне назари шумо чи аст назари ман дар ҳамин бародар ки ман фикр мекунам Владимир Зеленский президенти Украина иштибоҳ мекунаю ҳамин кора пес бурдеста яъне нацистора намехоҳад ки мисол нест кунанд бубинед нацисто хуб бигем ки майлаш дар Донбасс дар Луганск дар ин ҷо буданд чаро то Киев ино ҳамла кардан яъне Киев барои ки гирехтан охи нацисто бисёрш ҳар ҷо гирехтан ҳамин нацист гуфта киян унҷа нацист гуфта хали дар Русия ҳам бисёр ҳастанд яъне чӣ хеле галабрити мегӯям дар Русия мисол мебинад ки тоҷика ё ки сиёпӯста ва хишна бия меран нападение мекарданд бисёртар дар Русия ҳамин кор дар Украина оно чӣ зарар мерасонанд ба Россия дар Украина чӣ хеле ки дар Россия ба тоҷик зарар мерасонанд аз шахсое ки дар Украинан ӯ ба ирис зараршона мерасонанд баъд барои чи ба ҳамун шаҳрҳое ҳамла кард ки он шаҳрҳо зиёдтар русзабонанд ҳамин Харков ҳама русзабон аст ҳамун шаҳрҳо дар нацисто бисёр ҳастанд брат дар Донецк дар Луганск дар чандин шаҳрҳое ки дилтон роҳат аст ки масалан вақте ки видеоҳое ки рафта истодааст мо мебинем кӯдако пиронсоло занако азобу эмомалиҷон чӣ хеле ки худат медонӣ бародар далерҷон чӣ хеле ки худат медонӣ дар кадом давлате ҷанг нашавад дар куҷое набошад тӯли Европа тӯли Украина тӯли Русия зарараш ба любой давлата мерасад мо ғамгин ҳастем ман даже видео карда будам ки видеоне як сурат карда будам ҳарфи зе кати ки мы за мир мақсад даже дар блогеро зарараш расид ки фоидамон дига ба сифр расида ютуб сум наметия лекин мо сериално расход карда худат медонӣ ки ҳар як видеои вориди ютуб мешавад бесум берасход пули интернет кати ҳам роҳгирош худаш дига пули интернетиш худаш 300 сомона ямоаш хуб шумо замир ман замирам бародар ман сулҳа дӯст медорам ход Украина ход Русия ход Сурия ход кадом давлата ман намехоҳам ки ҷанг шавад ё нархи орди мо 350 сум шавад ё ки нархи ҳачи дига қимат шавад ин ай сабаби ҷанг ҷанҷол ҳамин корост дар мавзӯи дин агар суҳбат кунем яъне онҳое ки дар яъне алҳамдулилло мусалмонем вале онҳое ки бо мусалмон аксаран бинандаҳои мо мутаассифона як суҳбати аҷиб ман кардам бо чанд нафар аз ҳамсуҳбатҳои дигар вақте ки нафарҳое пайдо мешаванд ки масалан барои мисол аз дигар динҳо аз дигар равияҳо аз дигар ҷараёнҳо ҷонибдорӣ мекунанд онҳоро мо дига сангсар мекунем дига ҳукмшона баровардана ҳама ҳақорату дашно мехел нисбати ин гуна бародарое ки мусалмонанд вале нисбати масалан қавми яҳуд ё ягон ҷараёнҳои нав назарҳои хуб надоранд ӯро чӣ мегӯед шумо ҳамин як шеър аст алерҷон мега ман бад кунаму ту бад мукофот диҳӣ пас фарқ миёни ману ту чист бигӯ ман фикр мекунам одаме ки бадбахтае ҳақоратчие одами худаш нитоя вай дар любой дин дар любой чи зарарша мерасонад гапша мега бештар дар миллати мо ҳамин кор бисёр аст алерҷон ба ҳамоно чӣ гуфтаем ба ҳамин гурӯҳ нафаре ки мусалмонанд вале боз як нафари дигар ҳар ҳазор хел дашном мекунад одамое ки дашном мекунад вай даъвои мусулмонӣ накунад бояд одаме ки даҳанша ба сухани ҳаром даҳанша ба сухани қабеҳ уже чӣ кадеста вай бояд даъвои мусулмонӣ накунад ки худат фикрат чи аст нисбати масалан нафарое ки масалан яҳудӣ ҳастанд ё насронӣ ҳастанд ё зардуштӣ ҳастанд оташпараст ҳастанд нисбати дигар намояндаҳои дино ина ман дур намерам ман мисол яктиш худам зани урус гирифта будам дар никоҳи худам дуровардам христиан буд мусулмониро қабул кард тӯй кардем алҳамдулилло мақсад
агар худат мусулмони ҳақиқӣ бошӣ, агар яҳудӣ ҳам боша мегӯ мусулмон мекунӣ. саломат бошед. дар масъалаи самти санъату фарҳангу ҳунар агар суҳбат кунем, масалан китоб мехонем кам ё не? Ман китобам мехонам, ҳунари хуб дорам дар Москва. Ман тамом кардагим поварира брат. Хуб. Повари пешқадами кадом намуди хӯрокро пухта метавонед? Чӣ намудес боша ман мепухтам. Оши палови тоҷикӣ. Оши палова бисёр одамое ҳастанд ки даже дар Русия зида доранд ки ака биё ош. Ман надидам лекин дар ягон видео ошпазита. Дар як видеомон штоби мардуми мо камтарак нофаҳмоиш бисёра. Вақте ки як авқота як чиз дар сари дастархон мебинанд, ай ту гушнаи мисол ва сураза, ба ҳамин сабаб мо накардем. Лекин дар як видеом ҳаста, дар Инстаграм боша, толи дар Ютуб боша, ба самбуса шакароб кардагим. Ба самбуса шакароб. Хоб, ошпази хуб ҳастем. Дар масъалаи китобхонӣ гуфтам ки китоб мехонен ё ки гӯш мекунен? Ман таваҷҷӯҳ. Китоб мехонам. Кадом намуди китобо? Китоб бисёр Умари Хайёма мехонам. Умари Хайём. барои чи ки бисёр гапҳои хуб задагам. Ягон ташҳидот меояд ҳозир ҳамин лаҳза? Хай ман шеъроша бисёр мехонам. Ҳозир ҳаст ягон ташҳидот меояд? Аз ёд мекунед ки фақат мехонед? Ака дар ин моҳи бузург ин шеърои Умари Хайём рост боша, ҳар як шеъре ки Умари Хайём мехонад дар бораи май дорад. Мои баҳса кати ака Абдуқодир таваққуф карда будем. Мега гармай бихӯрӣ ту бо хиратмандон хӯр ё бо санами лоларухи хандон хӯр. Бисёр махӯр фош маде вир насоз, кам кам хӯру гоҳ-гоҳ хӯру пинҳон хӯр. онҳое ки ақидаи динӣ доранд бисёр вақт мегӯянд ки баҳси маю майхона дар адабиёти классикаи мо ин ҳамин масҷиду худо аст мегӯянд. ина дар назар дорам бисёр. ана ин маънае надорад ки ту рав алкашӣ кӯю мисол шери мая гӯш карда гармай бихӯрӣ ту бо хиратмандон хӯр. мақсад ки ту паат сераоно ҳамро хӯрдасти ту рав як ҷои дига одами дарасҳисобӣ кати суҳбат. хуб дем шери Хайёма таҳлил намекунем дига. Масъалаи кинода чӣ? вақте гуфте ки ҳунарманди бештар кадом актёра дӯст медорӣ? ҳунарманди бештар актёрои тоҷика рости гап ина як Аловиддин буд. Шодравон шуданд. ҳар як чизоша тамошо мекардам. баъд ина Ғарибшора ма тамошо мекунам. аз актёрои ҷиддӣ? актёрои ҷиддӣ ма Вандама дӯст медорам. Арнол барои чи ки ҳам стили худам. Дига ҳамин тану тушам Вандама Арнол бошара. Вандам, Арнол, Рембо, Ҷеки Чан намедонам. Яъне актёраи давраи кӯдакии мо ҳам. ҳамин кӯдакӣ ма ҳамонро ки тамошо кардам. кӯчадам задан мекардем? рости гап будам хеле кӯ. ягон бор театр рафтагин ё не? Не, рости гап. орзу надоред як бор театр буред? чуба не мерем. интерес аст? ҳаст. дар Тоҷикистон ё дар Россия як бор рафта актёрро дар театр бубинед? орзу дорам ки дар ҳамин Тоҷикистон чӣ ҷое боша моро даъват кунам мо бирем. театра мерен агар даъватон кунад? куҷое ки моро даъват кунам? ман бо намояндагӣ аз ҷавонои миёни театрӣ ҳатман коли Тоҷика то охири Рамазон як бор театр даъват мекунем ки биён театр. мерем. ина бародари димо барои саҳифаи коли Тоҷик навор гирифта дастош дар карда. бахшиш браҷон бо 2-3 соли дигармон тамом. дар самти варзиш суҳбат мекунем. кадом намуди варзиша машғулед шумо? бисёртар футбола дӯст медоштам. рости гап як чанд бор ғалт дидам дастам шикаст. ай тану туша куҷода ба обу тоб доден ихтиёр? ин тану туш и ҳама ғама дардаем брат. не охи гӯштое ки мускулов ки ино ки аст. ина дар Москва чиста барои худам як тӯли 3 сол заниматсия кардам. обу тоби бадан? чиста барои мисол барои саломатӣ? барои саломатии худам. лекин ба кор омад кӯчада кам кам. лекин кор омад, дар чанд ҷо кор омад. футбола ки дӯст медоред кадом дастара баличка мекунед? кадом футболиста? Мессира. мессира. хуб. роналдора дӯст медорам. баъди Месси ай Барселона рафтану Роналдо аз Реал чӣ шуд баъд? баъди ҳамин ма дига тамошо намекунам. дига намекунед? футбол интерес нашуд? ман интерес. баъд Далер Кузеев ҳамчун футболисти тоҷик Казанда бозӣ мекунад? дар шаҳри Русия аст. бисёр футболиҳо ҳамора кадом бозӣ ки дагоянд ки Далер Кузеев ҳастай ма ҳамон тими якачинам ҳамроҳ шуда Далер? зборнида? Далерҷон салом алейкум. ҳамном агар бубинанд ягон вақт. ҳам бародараму қадри тоҷик ай ба ҳамон хотир тамошош мекунад. саломат бошем. хуб аз зиндагӣ гуфтем, аз муҳоҷират гуфтем, аз фарҳангу сиёсату варзишу дину гуфтем. кадом мавзӯъ боз баротон ҷолиб аст барои суҳбат? аз ҳама мавзӯи барои ман ҷолиб хуш мебиёяд ки ҳамин барномаҳои ҳамхали бисёр шавад дар бораи муҳоҷират. мақсад яъне чӣ хел Далерҷон чӣ хеле ки видеои гуфтӣ 60 нафара халос кардем мо аз баронен. ҳамин кадом тоҷике ҳаст
барои худаш аввал дард кунад ки чем як тоҷики дигара оҷа бурда фреб мекунад. Анам хали барнома мехоҳам бисёсам. дар ҷамъ давоми чанд сол чанд гурӯҳа наҷот додаган шумо ҳисоб кардаген? Рӯйхат дорем? Рӯйхат надорем. Ман чиста худам ба калаи худам медонам. Як ай гурӯҳҳо як ё ду гурӯҳ ҳам хеле бисёр гурӯҳи. Не аку гурӯҳ гуфта чира хеле дар назар дорӣ худат бародар? Не, яъне дар ҷамъ чанд нафара ҷавоб додем, наҷот додем? Агар рӯи количество нафар гирӣ аз 1 миллион ҳам зиёд аст. Аз 1 миллион ҳам зиёд. Агар ай нафар барои чӣ ки як стройка моро файруд мекардан ки ака ҳамин пули моро надода, қариб тӯли 70-80 додам онҷа жиддати ҳамон пула дошт мақсад. Дар масъалаи Каромат Шарипов чӣ фикр дорем? Фаъолияти онро ҳамин мегум ҳамин кор мара ай хушм аз якс бисёр омад. ҳар як видеое ки шодравон Каромат Шарипов мекард ман тамошош мекардам. Мегуфтам якумин шери нари тоҷик астае ки ай пишти тоҷик дар шаҳри ғарибӣ гап мезанад. Шояд ки ҳамон бародарам сабаб шуда ман ҳамин кора ба видео кардам. Мо мекардем ҳамин кора бе видео мекардем. Ҳамчун як бачаи кӯча боне. Ана ҳамин сабаб шуда мо ҳамира видеои кардем ҳамин кор. Барои муҳоҷирае ки ин видеоро мебинанд дар охири суҳбат барои онҳо ягон паём, ягон фикр, назар андеша ба ҳамаи муҳоҷиро дуруду саломи бепоён мерасонам. Ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунам ба ҳар хел видеои мардумӣ, ба ҳар хел видео дода гирифта мақсад бовар накунен гирифта. бовар накунен. Масалан кадом видеоро дар назар доред шумо? Ман бисёр видеое дидам ки мисол маро тӯҳмат кардан. Бо беғарзи ман чандин одамои худам ман видеоро уже то мегӯяд дари ҳамин кор набошӣ хид намекунӣ чӣ гап рафтаистае. Мисол у вақтое ки мо блогерӣ намекардем кадом видеое медидем бовар мекардем ки ҳамхали дар ҳақиқата. Лекин вақте ки ман худам блогер шудам, вақте ки против ман видео бировардам, баъд ман фикр кардам ки дар ҳақиқат метонистиян ки. ҳол барои муҳоҷиро чӣ мегӯем? барои муҳоҷиро мегӯм ки бисмиллоҳи раҳмонирраҳим бениҳоят муҳоҷирои бо ҳастае ки меран ҳамунҷа чиста айдами фреби тоҷикан ҳамин кора бас кунанд. Саломат шуд. Ҳамин тарафи сарпӯши акаи коледа байрақи Тоҷикистон ҳамро мехоҳам як бор нишон диҳем. Бо байрақи Тоҷикистон аст. Вале иниш ҷолиб ки ин курта бо нишони Чеченистон. Чаъ куртаи тоҷикӣ намондед? Аҷиб. Кулоҳмон тоҷикӣ аст. Басай бародар. Ина бародарҷон. Ин куртара ки ин куртара дар шаҳри Чечня як бародар видеои мара дида будае ки мо бо як кавказӣ гапомон гирехтагӣ буд. Якумин видеои мо ҳамон кавказияе. Агар мардум тамошо кунанд ҳамон видеоро, ҳамон марда гуфт ки дар ҳақиқат гап надорам рафти қати як кавказӣ мо ту ҳамахел гап задӣ ҳамин киртатада падар. Барои ҳақ талошид падар. Худо кунад ки соҳибкорои тоҷик то рафтани колия тоҷик як чандта куртаи тоҷикиш тӯҳфа кунен бо символои тоҷикӣ дар ҳамин сари сина ки банадӣ ки муҳоҷират рафт бо ҳамон куртаҳо дига иншааллоҳ ба муқобили бачаҳои кӯча гапзанӣ бибирояд. Иншааллоҳ мебироем. Саломат бошед. Охири суҳбат ягон чизе ки баротон хуш наомада ин суҳбат буд ё не? Ягон чизе набуд ки барои ман хуш набия. Чӣ хеле ки аввал гуфтим мо қайчӣ намекунем ягон ҷоша. Ба ҳама саволҳо ҷавоб додам фикр мекунам. Ягон саволе набуд ки ман ҷавоб надода бошам. Ана дар охири суҳбат гуфтанӣ ҳастам ки эҳтиромона хоҳиши моро президенти кишвар муҳтарами Молӣ Шарипов Раҳмон моро ба мулоқот даъват кунад. ҳамчун мақсад шаҳрванди Тоҷикистон, блогер. Шаҳрванди Тоҷикистон, ҳамчун блогери пешқадами Тоҷикистон ки ай рӯи муҳоҷиро мерам сухан мекунам. Якумин блогери Тоҷикистон шуда мақсад мехоҳам мулоқот бо президенти кишвар кунам. Ин маям оли ягон блогери гапам нагуфтае. Ба ҳамин хотир аз рӯи муҳоҷиро ман ин кора кардастам. Фикр мекунам муҳоҷирои видеои там, видеои ман падилица мекунанд то ки овози мо сухани неки мо ба гӯши президенти кишвар расад. Сарбаланд бошен ва сарбаланд хонобод зинда ва саломат. ҳамата дӯст медорам. Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошен. Ва охир суҳбати мо ҳамин аст ки ман доим дар ҳамин гуна суҳбатҳо хоҳиш мекунам ки бародарои азиз ҳамин суҳбатҳои беқайчии моро дар ягон ҷо хоҳиш мекунам, дар ягон ҷо кӯтоҳ карда нашр накунем. Бисёр хоҳиш мекунам. Агар мехоҳем ба шакли комил паҳн кунем суҳбата, ҳатман ё аз ман ё аз колия тоҷик ҳатман иҷоза пурсем ки ман дар фейсбук, эшонам дар фейсбук ҳаста саҳифа фейсбук дорам шумо? Рости гап Инстаграм.
дар инстаграм шумо пурсе ман аз фейсбук ки агар иҷоза шуд баъд паҳн кунем. Бисёр хоҳиш мекунам. Не, ӯ бародар, ӯ хоҳиши ки ман ту мекунем ҳамаи кора иҷоза мекунад, лучи напурсонад. Не, ман хоҳиш мекунам ҳамеша. Вақте ки баъд бе иҷозаи мо паҳн кардам, баъд мо метавонем даъво кунем, баъд аз мо наранҷанд. Мо бисёр худмона видеои моро мегиранд, нисфша мемонанд. Ягон ҷое ки мисолан хатогӣ айкун. Баъд жалба рӯӣ мекунем, чӣ мегӯям? Не, мо жалб намекунем, брат. Не, ман ошкоро мегӯям ки агар ки бе иҷозаи мо паҳн кардем, баъд мо даъво рӯӣ мекунем. Ана айспас моро ҳам жалб мезанем. Хоҳиш кунем, вақте ки накардам хоҳиш аҷо дига даъво. Ҳамаш хоҳиш кардагем ки бародаро ту видеои маро партофтанӣ, ҳамаш агир партов. Бале. Ё як бор мана пурс Ё ки як бор пурс ки акаҷон партоем ё не кӯшиш кунем хитон бародаро видео кунем. Ин мардак стремится к чему? Стремится к тому кунем ки кори хитона дӯст бидорем. Дар хона хо рафтан кати видеои ту пешравӣ намебиёрад брат. Хоб, бо хоҳиши дуюмам ҳамин аст ки бинандои азиз ки ҳама шуморо эҳтиром мекунем ки обуна шудем дар мо. Вақте ки коммент ё шарҳ менависем, бе ҳақорат, бе таҳқир нависем. Бисёр хоҳиш мекунам. Дар куҷое ман хато кардам, дар куҷое бародар Коля дар суҳбат хато кард, ё ки дар куҷое фикри ман ё фикри ҳамсуҳбати ман ба шумо маъқул нашуд, бо далел нависем ки бародар дар фалон ҷо ба назари ман ту хато кардӣ. Мо иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки хатогиҳои худмона ислоҳ кунем. Фақат бе ҳақорат, фақат бидуни ҳақорат. Манам дар чанд ҷо як рӯз эфир кардам, мега ки иҷада ошибка кардагӣ, уҷада хеле ошибка кардагӣ. Ман дӯст медорам одаме ки ошибкаи ман дарун гап мезана. Бидуни ҳақорат занг зан, номераи телефон ма дори. Бисмиллоҳирраҳмонирраҳим, 2 рӯз пеш ҳамин гапи худат шуд Далерҷон. Я бародар нависта ки очита фалон кунам. Баъд ответ дар комментария инстаграм буд. Баъд данг дар инстаграмаш навистам ки бародарҷон, ту модар дорӣ? Ман метавонистам озитира дважди ҳақорат кунам, лекин дар ин моҳи бузург хеле ки мега даҳанат маҳкам май, бояд маҳкам боша. Ман ҳақоратат намекунам. Изо накашди очаи маро ҳақорат кардӣ? Ки гашт гуфт ки ту изо накашди муҳоҷироро фиреб кардӣ, гирехтӣ рафт Тоҷикистон. Баъд гуфтам ки ту ягон факт дарер дорӣ ки мо муҳоҷироро фиреб кардем? Ки гуфт ки я видеота дорум гуфт. Ман гуфтам биё озима суратҳои туро ҳамаша дорум уже. Айдри инстаграмро дуромадам гирифтам. Биё озима суратҳои туро мебурорум, мегӯм ки ҳамин бародар мара $200,000 фиреб кард. Ту ҳамира чӣ фикр мекунӣ? хушрӯ фикр ки бародар мара бегаҳ занг зад. Бовар ки дуюм рӯзаи ман издати ҳамура дорум занг назад. Барои чӣ ки фаҳмид барои худаш ки тӯҳмат аст. Бисёр хоҳиш мекунам рӯбарӯи ҳар ноадолатӣ бо факту далел ҳамеша қадам бизанем ва вақт шумо ғалаба мекунед. ҳамеша охир сухани мо ҳамин аст дар ҳама видеоҳои мо. Зинда бод сулҳ, собод, оромиш дар рӯи дунё ва дар Тоҷикистон. Падруд то дурудҳои дигар.